айдан валиева 20 сол дорад, барандаи ҷоми аврупо дар чемпионати аврупо миёни 23 солаҳо то финал роҳ ёфт. 104 рақобати нуфузи байналмилалӣ дорад рақиби мо. дар чемпионати ҷаҳон ҳам миёни наврасон соли 2022 соҳиби медали биринҷӣ шуда буд. бузургтарин дастовардаш ва қаҳрамони аврупо миёни наврасон соли 2021. ва аз қаҳрамонии аврупо як медали тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ дорад. ва барандаи медали биринҷи чемпионати ҷаҳон миёни наврасон. мадина қурбонзода, чун гуфтем, ҷавонтарин варзишгарбонуе ки ҳоло дар майдон аст. дидори аввалро дар муқобили намояндаи Мозамбик хуб анҷом дод. 41-ум рақобати худро Мадина имрӯз дар Ар-Риё сипарӣ мекунад. Мадина ҳам як медали биринҷии Гранд-слам дорад. қаҳрамони Осиё, барандаи медали биринҷии чемпионати Осиё маҳсуб меёбад. ҷоми Осиёро як бор болои сар бардошт. як медали нуқраи ҷоми Осиё ва 4 медали биринҷӣ аз мусобиқоти ҷоми Осиё дорад. ҳар ду арзандаанд. ҳар ду бароси аз он истеъдод ва ҳунари барҷастае ки мо медонем ва дар корномаҳои варзишиашон ин гуфтаҳо ҳам дарҷ гардиданд. аз сари Ёсин хубтар доштааст. Мадина ҷустуҷӯи роҳҳои босамари сари китфро дорад. ҳаракат кардан дар кор, нагузошт ки рақиб аз боло қапад. Муртазо Носиров инҷо ҳам дастур медиҳад, ишора дорад ки раванди мубориза ба ҳар ду акнун доваршидо дод барои суст гӯштин гирифтанашон. Мадинаи мо аз ин пеш як огоҳӣ дошт, каме вазъияташ мушкилтар шуд. бояд хато накунад. ҳарифашам чун гуфтем ки хеле пурқувват, соҳиб таҷриба аст, қаҳрамонии ҷаҳони ҷудо, медали биринҷин, хеле дастоварди шоистаи варзишгарбонуи 20 солаи Озарбойҷон аст. ҳаросидан лозим нест, пеш рафтан дар кор. ой, коре ки хост анҷом диҳад ҳамон усули сари китф буд. на, фикр мекунам ин на он нуқтаи алоҳидае ки довар муҷозот кунад. Шедоба, бале, намояндаи Озарбойҷон дода шуд. беҳтарин, ҳарду баробар шуданд. акнун ҳаракати пайваста лозим аст. ой ой ой, офарин ба Мадинаи азиз ки инҷо бисёр рақси амалро гашт ва зуд партофти сомон дод. новбаста аз оне ки ҳариф ба шикам афтид ва натиҷа набуд. як нав фаъолӣ ва акнун инро довар бозбинӣ мекунад. дар ҳаросам ки ҳамон лаҳзаи пешинаро, баргаи зардро ҳам ой, ҷолибтарин ҳолати муносиб. Мадина акнун соҳиби юко шуд. хеле беҳ дифоъ кунад, беҳтар аст худро суст заиф нишон надиҳад. 17 сонияи дигар
مدینه امتیازی لازمه رو مال خود کرد. 10 9 8 قامتی راست. اکنون اینجا باید پسیوی هم نکند. سزاوارانه مبارزه برای وقت انجام یافت. داور یک ثانیه دیگر. بله، مدینه در این دور ظفر یافت با دریافت یک یوکو و به مرحله نیمه نهایی رفت و مدینه خردسال ما در مقابل نماینده مراکش قرار دارد و یک قدمی دیگر باقی ماند. درد پای، میان، موشک و ریوماتیسم شما را ناراحت می کند. نایاتاکس شما را از درد موشک، استخوان و میان آزاد می کند. نایاتاکس درد شما را دواست.